Бурёбофӣ як нав ҳунари анъанавӣ буда, то имрӯз дар баъзе ноҳияҳои кишвар боқӣ мондааст, аз ҷумла деҳаи Бурёбофи шаҳри Ҳисор. Гузаштагони ин деҳа ба касби бурёбофӣ шуғл меварзиданд ва наберагони онҳо касби бобогии худро имрӯз идома дода истодаанд. Бояд гуфт, ки соли 1953 ҳукумати маҳаллӣ бурёбоф будани онҳоро аз рӯи анъана ба инобат гирифта, деҳаро Бурёбофон номгузорӣ кардаанд. Авлод аҷдоди мо ҳама қишлоқҳо барои номаш Буйробоф мондагӣ. Барои ҳамин ки мо дар асоси ҳавои нон мехӯрем, падар модар аз ҳавои тӯй мекунем, чиз мекунем, фарзандова мана зан метем, духтар мебарорем, хона мекунем аз рӯи ҳавое. Чунки ин ҳеҷ вақт гушнаги мо намемонад. Кори тоза, нони тоза ка. Ҳама кор кардагимон ҳам тозада. Ҳама одам худамон нон هم برایم شده میرم کار همین کرده پلیس گیریم تارس بوده هم یک هفته آرد گیریم همین هم نان تازه ده یا ایسونسون آماده نیست که این برای همین گفتم که هم آتا کسبه پرسفته بسیار این قینه پرسفته نمیشه این اکه این کرده دار کرده کاره. در بین مردمان ما مثلا چیز میروید قمیش میگویند، وای اصلا از همین قمیش بریده و یک خصوصیت دارد که به آسمان نگاه کرده میرد، این طرف اون طرف نگاه نمیکند. وای بریده از وای بریا میسازند. بریا که ساختن تگی پا میشد. مکن گردن فرازی تا نسازد دهر پامالت، که نی آخر ز جرمی سرکشی ها بریا گردد. نی تاجیکی است، قمیش ازبکی است. و نی همین خیلی یک خصوصیت دارد که بعضی آدم های بادی بر این طرف اون طرف نگاه نکرده آسمان با نگاه کرده میرود و یا میگیرن و از وی بریا میسازند. بریا که ساختن باید تگی پا میشد. برای همین شاعر گفته است که مکن گردن فرازی تا نسازد تا در پامالت، که نی یعنی بریا، که نی آخر ز جرمی سرکشی ها بریا گردد. Бурё дар гузашта яке аз ашёҳои муҳими рӯзгор буд, ки онро ба фарши хона барои нам накашидани гилем, қолину палос аз таги он паҳн мекарданд. Ҳангоми болопӯшӣ дар хонаҳои анъанавии деҳот низ бурёро истифода мебаранд. Дар ин деҳа ҳоло ҳам бурёро дар хонаҳои суннатӣ истифода мебаранд, мегӯяд сокини деҳа бобои Холтура Ҷумақулов. Ӯ бо аҳли оила солҳост, ки анъанаи бурёбофиро, ки аз падару бобокалонаш мерос мондааст, арҷ гузошта истодааст. Синни номбурда аз 70 гузаштааст, вале ба ин нигоҳ накарда худаш дар паҳлӯи фарзандон ва келинҳояш нишаста бурё мебофад. ҳамеша ёфтани ма камтар мушкилтар. Бачаҳо мехӯд аз калинобод мера, баъди калинома явон мера, ҳама забр чинда мекард чинда. Бисёр ин кораш бисёр вазминтар. Омӯхта шудаги. 20 рӯз, 18 рӯз то 15 рӯз ҳамаша қамиш тараб карда, ҳама қамишҳоро мебарем ака. Зиндагимон қамиш. Вақти падари мо шифт, мо касабаш мо худ мо гирифта гирифта мисол. Аз боби монда, аз боби отим бадод, отим мисол мо медод мисол. Ҳар падар кас шуда омада мисол ҷумла солон амин. Киштар бепул намемона, ишқилиб як касба зора намекунем, диташа мебарем, як намак мебарем, гугурт мебарем, ҳар зиндагӣ пеш мебарем ака. Аз соли 1952 сол تا گل ما همین طرف ما 52 سال همین چیزای ما میدونیم. من خودم مقدار ما معلومات عالی دارم. خلق من 46 سال مقاومت کار کردم. همه خیلی باشم کسبه پدری ای ما هیچ وقت اینا گم نمیکنیم. ин на танҳо мисол дар водии Ҳисор дида мешавад. Агар ки мо дар бораи водии Ҳисор гап занем, бисёртар дар водии Ҳисор аз дарахти қамиш месохтанд. Ин дар Зарафшон низ хеле машҳур буд. Мисол дар водии Зарафшон моғиёну шингу Фаробу кӯҳистони Зарафшон. Ана дар мисол дар Зиддӣ дида мешуд, дар ҳама деҳҳои Зиддӣ ин чиз дида мешуд. Ин ноҳияи Варзобам мисол ба водии Ҳисор дахл мешавад ва бюро хеле машҳур буд дар водии Варзоб, ин тарафи Варзобам хеле машҳуру маъмул буд. То ҳозира мо дар экспедитсияи мардумшиносӣ ҳамин соли 2010 сар карда мо ба ин минтақа меравем. Ҳама мо деҳҳои водии Ҳисора гаштем, деҳҳои Варзоба, ноҳияи Варзоба. Дар ҳама ҷой бюрои қадимае ки асри аввали 19, асри охири асри 19, аввали асри 20 бофта шуданд, аз бибию бобошон омадагӣ вуҷуд дорад. Бояд гуфт, ки барои сохтани бурё ҳунарманд баъди пухта расидани растании қамиш онро бо доси майдаи алафдаравӣ аз ҷойҳои махсус дарав карда, баъд онро дар як ҷои соя тақрибан то 10-12 рӯз нигоҳ медоранд. Баъди хушк гардидани маҳсулот дар як ҷои ҳамвор мисли мӯйбофӣ онро мебофанд. Қамиша овор мебарем, мард ман ба фарзанд доим мебара. Баъд инҷа омадан пас мо ина шикоф мекунем, мана як таита шикоф чиз мекунем. Баъд шикоф карда мошин ба мезад, пул метик тулуқ карда мепартем. Аввал пешка мани ката мезадем. Одама асл чизаша кам будаги, ақлаша нагирифтаги. Ҳозир техника ривоҷ шудаги чиза. Ҳа техника тулуқ мекунем, мошина пеш мера, қафо мера, паша мегира. Баъди паша кардан занакоям буда ҳама пӯст тайёр пӯст мекунад. Баъди пӯст кардан як ҷо туф мекунад, баъд чиз об мезана, чиз мекунад, баъд занако бечора остата бофтан мекунад. Мардако як терим занам, бисёр мардако айдума қамиш мешим. Қамиш худ аявон аявон казнабор қурған. Дурун туғай, об бисёр, мисол дурун чизе мисол. Уҷа бем қиин мисол. Худ дурун об мисол дурун чинда карда мегирем мисол, ҷура карда мисол. Боям баҳс мебарам, қамиш қасм мебояд чи карда мошин карди. Вай қамишҳоро ихил кунед мешиканад. Шиканад, вай қамиш. Ино ҳам ай усул мебарам таги то ҳамҷа о ай инҷа усул то о то ай замон. Барам ин дурун о ошудагида. Дурун о шудагиш ин бақот мебарад. Барои ҳамин намешиканад, намешиканад, ҳеҷ чиз намешиканад ин. Дидед-ми? Вай вай мешудаги, вай ихел ҳам забра баровардаги, вай биаоб шудагиша ино сразу мешиканад, вай намешавад. Барои ҳамин ай явон, ай калнабот, кална сарбад мегузарад, ҳозир номаша ҳам сарбад мебарам. Гис якум гис мегузарем болоша, ҳам тараф ин тараф ҳамҷа мебарем. Ин ҳунармандӣ оҳиста оҳиста чӣ хеле ки аз байн рафта истодааст, лекин ҳамон одамое ки бюробоф буданд, наберошон ҳамин ҳунармандӣ ани сабадбофия омӯхта истанд. Ҳамун бюробофия ба сабадбофӣ гаштанд. Ҳамин сабадҳое аз қамиш мебофанд чӣ, ин ҳамун наберои аберои ҳамун ҳунармандоне ки бюробоф буданд даври қадим. Бюробофӣ ҳамин сабадбофия қариб ки ҳамин ба монанд аст. Бурёро барои рӯи кат, болои суфа ва дар хонаҳо барои истифода бурдан хеле хуб аст, чунки аз таги он намнокӣ аз боло намегузарад. Бурё дар тобистон хонаро сард ва дар зимистон гарм нигоҳ медорад. Дар шароити имрӯза бурёро бо мақсади ороиши деворҳо, масалан дар тарабхонаву чойхонаҳои замонавии пойтахт истифода мебаранд, ки барои мизоҷону меҳмонон диққат ҷалбкунанда аст. Вақти мо ба ин хел корро набуд. Ин ҳозир мана ресторанро багирифтаса, паталог багирифта, одамо ҳам чизо ҳамана гирифтаса. А лекин ин буйра як умр мо мена мо ба. Таги паталого парта ака на муш мезана, на қала, ҳеҷ намекара. Намекара, ман замин ба партоита, гарм мегира, баъд через ранг филтр боре, чанга аз боло баровардан намемона. Аям чанд сол ин як аср мера, агар дол паталог боша як аср мера, як аср. 100 сол мере. Ин ҳамиқа ҳоҷат дорад. Падар меросе, ин нағз мебинам. Илоҷ нест. Даст ман мехӯр мешад, нағз мебинам. Ман дақиқа чорум синф маҳалла буйра бобо мекунам. Бобом нағз мешад, мен нағз мебинад манда. Ҳавасим бар edi меним. Ҳамин мекунам, тоза мекунам, бо об мебинам, тар мекунам ода, сар мебофам. Дигар об мекунам. Гуҷо бошад, шаҳр мебарам мисол, хусусан ба калон келин боша, патлог мисол, гел ба ресторан мисол. Ягонш мисол келин ҳаст мисол, ягонш телефон мекунам мисол. Фалонча мисол ака шуд 20 метр дар кор, 40 метр дар кор ҳам мисол. Ҳа бофта карда мекунам мисол. 40 худ мисол. Ин хамиш ҳозир як 70 як 80 мисол. А поёнша камтар болош мегӯям, мумкин як 65, як 70 мемонад мисол. Гезиша мегӯям мисол, инҷо ҳозир یه بزرگ نیستم مثلا مثلا همه برای نیست که مثلا مو همچین یکی مثلا مثلا هم طول میکنم و منداش میگیرم چیم چند چند باشه یک شات می یک هفته می هم چی میگیرم مثلا یک آدم یک متر در کن مثلا یک آدم 5 متر در کن چی همه کجا دادن میگیرم من замони ҳозира ба чодари гулдӯзӣ метиҳанд. Вақти чодари гулдӯзия тамом мекунанд, баъд духтара ба шавҳар метиҳанд. Даври қадим ба бюро мебофтанд. Бюро ки бофтанд, тамом карданд, баъд аз вай албатта гилем мебофтанд. Тоҷико ҳунари гилембофӣ доштанд, ки аз болои буриё аввал замин ба буриё паҳн мекарданд, аз болош баъд гилем мекарданд, чунки замин хунук буд, сард буд, дар болои вай гилем вай фоида надошт. Вай намад мебофтанд, намадбофиам тоҷико доштанд. Аввал буриё мекарданд, аз болош намад мемонданд, баъди вай бо гилем мекарданд. Гилем хеле тунук буд, аз пашми буз мекарданд, 1.5 метра мебофтанд, хеле водии Ҳисорба 1.5 метра мебофтанд. Ана барои ки дуконаш ҳамин 1.5 метр мешуд, дар дукон мебофтанд. Баъд вай 1.5 метра дароз дароз мебофтанд, баъд вай якҷоя духта сета мебофтанд, 5та медухтанд якҷоя карда, баъд вай гилеми калон мешуд. Аз болои буриё паҳн мекарданд вай гилема. Баъд дар болои вай хоб мерафтанду менишастанду раҳ мегаштанд, чунки ҳаво хеле сард буд, наметонистанд вай танҳо буриё сахт, агар дар болош раҳ гардӣ вай сахт хеле чӣ буд. Лекин буриё албатта аз таг паҳн мекарданд, бе буриё намешуд ҳамон хона. Бурёбофон поячӯби хушки найро ба андозаи 180 сантиметр бурида баргҳои онро ҷудо мекунанду бо асбоби кордмонанд найчӯбро ба ду пара ҷудо мекунанд. Сипас занҳо онро бо кӯба кӯфта мешикананд. Дар натиҷа пораҳои дарозрӯяи тунук ҳосил мешавад, ки онро ба тарзи панҷара мебофанд. Канораҳои бурёро бо миқрози махсус бурида росткунҷа менамоянд. Андозаи бурё маъмулан 1 метр то 1.5 метр, баъзан андаке калон ё хурдтар аз ин мешавад. یاد کردیم براش 90 این ما زخم بود 4 متر 5 متر یا 10 متر مثلا از چیره خونه رادون بگم اون میگیره من این پرش ما 3 متر اونجا 3 متر داستان میکنم کوادر سوم معلوم میشه من از این باشه 6 متر باشه اینجا با 18 متر در کوره 6 متر این پر مثلا 3 6 متر 18 متر میشه من مثلا زکات کردن میگیرم مثلا یا 4 متر یا 10 متر هم خیلی زکات میگه زکات مفتر میگه مثلا همه میکرد ها پیش همه میکرد پیش اگر یک شفره خانه شفره کردیم خانه بومه بود من اینا نه بعد بالاش آنچی خاک می بعد اندوه میکرد هر سال حشره که اندوه میکرد چندین سال 60 سال انا میگه خانه حالا خوشگل یتنیم همه ایستادگی هیچ نکرد بالا چیز نکرد بعد اینا چیز نکرد من بنابراین خانه مامانم چی بود پدر مادر ما منم کرنای ما میزن با علی چیز که بچه‌ها خونه چیز علیش میکنیم خانگی بابا نمیشه که آن زمان روی همه که به همه شیفر پفر کرده همه خانه پیش برده. هم یک قمیش آورد دور قم دور جدا کرده میگن دور چیز توقع خانه میبرم که اینا با همه با یک دونگی چوب میکنم من یک دونگی که من یک دون یک دونه میگم یک 2000 قمیش میشه اینا همه شد مکه با همه پشم میکنم که همین باری پشم میکنم با یک دونه یک دونه با همه خیلی وای ممتی همه خیلی باشه این دو موبایلش من خود میکنم مکه من یک دونه همه خیلی با همین چیز میکنم مکه با همین خیلی با باید فوزم میکنم یک چیز نشوه مثلا همه خیلی مثلا من ایخ نشوه با همه خیلی ایخ مانداش همه خیلی ایخ میکنم بو همه خیلی میکنم بو بیگاب تر میکنم با سر دانه که بافتم میگه. این هنرمندی خیلی قدیمه ما است. ва дигар гуна кардан дар кор, хел тарзи бофтша дигар кардан дар кор, ба зеб кардан дар кор ва ба фурӯш мондан дар кор. Чунки ин чизҳои қадим аст, фоида одама гарм нигоҳ эмин медоштанд, гарм нигоҳ медоштанд. Ина бинед, расму русуми бюрокубон доштем ки аз хеле қадим, ҳозирам номаш ҳамон расм бюрокубон мегӯянд. Хонадурӯён акун навбуромадаш акун хонадурӯён бюрокубон, ҳамин аз калимаи бурё гирифта шудааст ҳамин калима. Барои ҳамин ин чизҳо мо бояд барқарор кунем. Ин ҳунармандии бобо бибии мо аст. Водии Ҳисор ва зиёдтар дар водии Ҳисор ин инкишоф ёфта буд ва мо бояд ин чизро дар замони ҳозира барқарор намоем. Ма фарзандома гамизад бачаам оянда ман маълумоти оло да фарзандои мо чиз мекунад, лекин мо гуфтем ки бачаам ҳама хел як вақт ҳамин дар кор меша. Тоғри ми? Дар кор меша. Дута қамиш ма хеле ин ҳунаре ака. Ҳунар ки ҳеҷ вақт хор намеша. Тоғри мака? Ҳунар боша атоша ҳеҷ вақт хор намеша. Зиндагӣ пеш мебарад. Ҳама хел зиндагӣ сиёҳ меҷӯшонид. Ана мехоҳад. Қийин мадем. Майда майда мекунам, ча мекунам рӯзғарда ҳама хел мешад намешад. Ҳама хел тайёр бошед 15 та 10 та мекунам. Келинам мекунам, духтарам ҳамаша ҳама хел мекунам. Ага пеш ойга одамо мурда қамиш карда, мана буйра карда гӯр карда. Ҷои кафан ба буйра шуда. Буйра. Ҳама ча мекарда? Ди тоза я чи тоза да. Барои ҷои кафан буйра карда боша. Ана ина хеле фоида дорад. Ҳол бачаҳо ё шумо ино намеҷоз бачам. Ин як чизи хуб, як хуб яка. Барои ҳама ресторан ба чиз ба барои чи ки ана мебарад. Ин нав баромад. Хеле набуд вақти мо ба. Аввал мурда ҳам қамиш мешустам ай буйра қати. Барои ҳамин ҳозир мӯйсафтои ҳаминҷо сор зинда бикардаги одамо ҳама дута дута буйра гирифта мондаги хона шуда. Кай вай кунад ҳам китоб навишта буди ҳам барои ҳамин ай буйра мурда мешавад монда. Ҳам буйра қати. Хулас, дар ин деҳа агар қаблан ҳамаи оилаҳо бурёб мебофтанд, имрӯз танҳо 2-3 хонавода ба ин кор машғул асту зиндагиашро аз ҳисоби ин ҳунар пеш мебаранд. Оилаи дигар Раҳмон Тураев низ бо аҳли оилааш ба ин кор машғуланд. Онҳо низ ин касби аҷдодиро то ҳанӯз пос медоранд. Мегӯяд, гарчанде дастрасӣ ба маҳсулоти хом, яъне қамиш, мушкил аст, аммо мо ба ин шуғл одат кардем ва аз ин ҳеҷ дил канда наметавонем. Кор бояд ман мазака карда омада аввалам. Барои ҳамин мазака кор баъда қийин ида. Ана қамши усу мебиёрем. Гуфтам ки 10 рӯза, 15 рӯза ин буйрем, ин занакозем осон нестем. Ин хонадора ида, хонашин. Ин барои ҳамин кори мазака камтар қийинтар. Я авлодини ҳам як 50 хоҷагӣ аввал мекард. Ина аста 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 ҳамин ёша баромада шуда, мӯйсафта пиро вой наметавонад. Лекин бофидан одамда бисёр қийин. Пошчаш тар, ҳоли ин қоқай тар карданда занака ва қийинай-ку. Тар карда мебофам. Не, бурёбофӣ ва аслан бурёбофӣ мегӯянд. Мебофанд ва бурёя. Барои ҳамин ҳар як чиз маънӣ дорад, ҳар як чиз мавриди истифода дорад. Мо бояд ҳамин чизҳоро аз худ кунем. Аввал забон намекардем ина. Ҳозиранги ҳамин ресторан, столовой, шаби даст чаварда ҳамина мебарад барои ҳамин забода мемонад, забода ҳамин дастча мекунад ки ин дастча. Ай гириста вай карда, ина вай карда заказ мекунад, мо ай хона карда метиҳем. Буйроям ҳамин ҳама як 60 бошад, худо 2 метр, 3 метр то 10 метр буйро мекунем дарозаша. Заказ мекунад ҳамина, карда метиҳем мо худамон. Шиғ мегӯянд, ҳамин шиға вай самана шиғ мекунанд, агар ин боғи Ирам аст ку, ҳамин шиғу чиё, ҳамин мо мардумшиносон худам ҳамин иштирок кардам, ҳамин чиёда манам иштирокчӣ будам, ман ба барқароркунии боғи Ирам да ҳамин 6 сотиқа мо ба додан, мо ҳамин барқарор кардем, ҳунарҳои мардумия мо ба додан. Ана ҳамҷа шиғ мебофанд, шиғбофӣ ҳамо чӣ кати қамиш кати мекунанд, мо нишон додем ки ҳам хеле мекунанд авая. Ана сабадбофӣ дамо дахл дорад, ана вай ҳунари сабадбофон хеле зиёданд дар водии Ҳисор, сабадбофои номдор ҳастанд. Дар Панҷакент сабадбофҳои номдор ҳастанд. Ҳангоме ки ба ҳавлии онҳо рафтем, худаш бо асбоби махсус поячӯби найро аз пӯст ҷудо мекарду ҳамсараш Турсунной Раҳмон ва бо як маҳорати хос ва самимият ба ин ҳунар найчӯбҳоро ба таври амудӣ ва ҳуфуқӣ гузошта, вобаста ба андозаи бурё дуто дуто байни ҳамдигар андохта мебофт. Канораҳои бурёро бо корд росткунҷа карда мебурид. Ман баъди абид мактаб мехондам, очам кори хона мера, худум ёд гирифта кунам. Ин математикаида. Дута мегири, дута мепартои, чорта мепартои, ба дута мегири. Ҳавояк бофида бофида то очам омодагия тайёр карда мемонам. Ин хел чизиша корча қатъи намедонаму фақат дароз карда мемонам. Бурёбофа ҳолаям ҳастанд. Ин як касб аст. Кар як бурёбофӣ инам касб аст. Бурё чизи хуб аст. Ҳамин гилема нағз нигоҳ медорад, таги пова бисёр аҳамияти калон дорад. Вай соя мекунад ба тавассути вай, соя меафканад. Ҳатто деворҳоро бо воситаи бурё рост мекунанд. Вай нигоҳ бисёр хушрӯ меистад. Ҳунар аз нуқраву тиллову зар бе, ҳунар аз моли мероси падар бе. Бурёбофиам ҳунар аст. Барои ҳамин бояд ин чизҳоро аз худ кардан лозим аст. Забон донистан ҳунар як чизи хубе. Забон донӣ ҷаҳон донӣ. Забон донистан ҳам лозим. Тоғриме? Ҳама забона донистан даркор. Мо Тоҷикистон мо зиндагӣ мекунем, миллати мо ӯзбек бошем, ҳама забон ҳамҷо таваллуд шудагем. Чунки фарзандомо чӣ кардем? Тоҷикистон ма ихи чи мо миллат донистан чи нағм дадам. Ҳамин хел. Ҳазор бош шукр мегим мо, ҳазор бош. Даври қадим ҳам хеле деворгирию хона ҷудокуниам хеле набуд. Ана мобайни хонаба ана ҳамон аз қамиш вай месохтанд, дастӣ месохтанд. Ҳар як хонада хонавода устод дошт, ки ҳамона када сохта метонист. Ҳамин кати ҷудо мекарданд, ҳамин манзило ҳамон кати ҷудо мекарданд, ки ин территории ман, ин ҷои ман, ин ҷои шумо гуфта, ҳамон шиғ мегуфтанд, ҳамон шиғ кати ҷудо мекарданд даври қадим. Ва шиғ мегӯянд, ана ҳами аз қамиш ҷудо мекарданд, дарахтҳои қамиш кати мебофтанд, ана ҳамона бофта бофта ҷудо мекарданд. Ва на танҳо давай буд, ва тарзи бофтанаш бо ҳами деворсозӣ бо ҳам истифода мебурданд. Гӯё девор мекарданд мобайни хонаҳо. Аз мобайн вай бо гап мезаданд, мисол метавонистанд ҳамдигаре кати бинанд, ҳамдигаре чӣ кунанд. Охи девор намедохтанд, агиҷо хеле масолеҳи бисёр надоштанд, шароити девордозӣ надоштанд. Шиғ мегуфтанд мобайни ва ё шиғ кати ҷудо мекарданд хона. Онҳо дар як рӯз то 15 адад бурёҳои барои таги гилем ва 5-6 бурёҳои намуди дигарро, ки дар ошхонаву тарабхонаҳо ва боми хона истифода мебаранд, тайёр мекунанд. Бурёҳои майдаро, ки таги гилем мегузоранд, занҳо мебофанду нави дигарро, ки каме мушкилтар аст, мардҳо омода мекунанд. Занам ҳамин дуюмша сар мекунад ҳозир. Сар кардаги. Ана малади. Ҳамин қариб 61 ба дуромадаги занак. 61 да. Мо худам 61 да. Ҳамин қишлоқҳо ҳамин мондаги ҳамин кадда песа песа одамон бо бурё қабул мекунанд. Боли бомба барои соя мекунанд. Баъзан бурёҳоро барои байни хонаҳоро масалан девор намекунанд, бурёҳо ки мебофанд. Ва инчунин бурё бештар аз гуфтем ки аз най ки мешавад, вай таги пова мемонад. Вақте ки бурёя таги пова монданд, аз болояш бояд гилем мепартоянд. Вай гилема нағз нигоҳ медорад. Намайда ин қадима, ина мо пӯстак мегӯем. Вай вай болоям пӯстак, ина номаша мо пӯстак мегӯем. Ҳам зимистона мепозем таги монда, худам болоша хоб мерем. Вай вай инҷаш қати. Ихли ихли ҳам чуваш қати болоша хоб мерем. Тагиш буйро, баъд нам ин намага намат намат баъд болоша кулпача булпача ва када ҳамин вай када мегирем, хок када мегирем. Гарм. Гарм мегирем. Болоша намак мепарта, гилем мепарта, бисёр нағзе. Оли шаҳр яка ҷага 10 та буд, чиз ба веран ба мепартам гуфт, این یک اچم گفت اچم پیر داره گفت آقای گاز زد گفت با 10 تا یافته گرفته رفت بیچاره رحمت بوجان جوان گرفته رفت. خیلی قدر آدم دانستگی میدونه ندانسته آدم اینو نمیدونه که همین خیلی وایرون نمیشد. اینا بینید چه این موز قولینا استفاده میبریم، قولینا میگیریم منم یک 10 سال 20 سال میبرد، خیلی 15 سال میبرد، میپرتویم میریم یک قولین دیگه میخریم. اینا بینید نرخ قیمت کتی میخریم چی کتی اوای چه تو حاضر هستن تو حاضر ما میریم برای اسرخانه و یا خریده میتوانیم چی کردن میتوانیم برای اسرخانه میگیریم و یا برای تو حاضر خدمت کرده ایستادن. ما میبینیم در همین دههای زیمچورود نیلو بر رفتیم، من دههای حصار به نیلو خانقای کوهی انا اونجا با ما بودیم هستن اخی خانه هر یک خانه به نیو خانه مهمان خانه با نمیکنن اکن خالینای نوبرومد میکنن، لیکن خانه که خودشون زیست و زندگانی میکنن شیست و خیز خوراک میخورن در همون خانهشون هست و استفاده میبرن هست. Кӯбак як нав асбоби болғамонанд буда аз даста ва чӯби чоркунҷаи вазнин иборат аст. Баландии дастааш аз 1,5 метр зиёдтар аст. Сипас бо симак асбоби дигар баргу пӯсти найро тоза мекунанд. Дубора ба чӯбҳои шикастаи най об мепошанд, то он мулоим шуда кунҷҳои пояи қамиш ҳангоми бофтан дасти касро набурад. Эй кӯба қатти кӯба мегӯем, пачах мекардем, پوستش جدا میکردیم. زمستان بایم کار میکردیم. تاگی وای تراکتور قطعی پچخ میکرد، بیرون دا برآورده پچخ میکردیم. مردم مثلا چاق میکردیم، پوست میکردیم، پچخ میکردیم. مثلا همه اسباب کسی مثلا زنکم مثلا اینا پچخ میکردیم خودمون تایید کرده، تا بیگم تایید کرده میومد سر بافتن میکرد. یعنی ما 4 تا 5 تا 10 تا مثلا هم چینی خورد میکنم مثلا. فرزندانش همش میداند بوده همین این خیلی هم این خیلی همش بچه‌ها همش میدانند. اینا 5 دختر دارم، 2 تا بچه دارم، همش اینا هم کسابی میدانند، همش کدر میتونند. اینا یاد دادگی همش. من نمیتونم اینا بافته، اینا فقط زنکا میبافد، زنکا هم من دختر من میبافد و همش میبافد اینا. من فقط مردکا قمیص و میبیارم تیار میکنیم همه ساز کرده دستی اینا میگه اینو باید کرده میگیره. بچه ما هم آموخته شده، اگه پدرش میاره مادرش میبافه یاردم میته مهنده، لیکن حاضر اولانگی بر نیو حاضر کمتر کم شدگی، حاضر قمش هم نیست، قمش آوردنم قینه حاضر. Тайёр намудани бурё ба назар хеле оддӣ ва осон менамояд, аммо ба қавли бурёбофон агар ҳангоми бофтан бо диққат набошем, ҳисобро гум мекунему маҳсулот вайрон мешавад. Холаи Турсуной чунон нозукона мебофад, ки гӯё дар паҳлӯи худ касе ва ё чизеро эҳсос намекунад. Ба қавлаш ӯ синфи 4 буд, ҳамроҳи модараш бурёҳои хурд-хурд мебофту пасон ба бофтани бурёҳои калонҳаҷм пардохт ва имрӯз барояш бофтани тамоми намуди бурё ҳеҷ душворӣ надорад. اساسا هم تیرماه همین ماه های ایون هم آگوست هم قمیص نزدیکی آورده بودیم، هم آگوست هم سر بیزد ایشون هم وای کردم تا زمستان کبتر کبتر وای کنیم بهارده اینا کلینس بسیار میشه قم ایخل ایخل کرده میتیم بویله کرده میتیم هم خل هم زندگیم هم خل کرد. طرزی کورکرد داشت و کورکرد میکردن، خیلی هم تو کنده گرفته دوای نمیچسبوندن و کورکرد میکردن که وای با خدمتشون چندین سال کند و خیلی گیری وای کنی وای در قاق میشد و علاوه میکنی تمام میرد و یه طرزی بافتن چخل چوب تراشی چوب توبه کردم همین از همون بهار کنده کرده در دور آب تر میکردن و قریب 6 ماه در آب میستاد و چوب آبی روان ده با آبی خیلی نه در آبی روان نیست در جوی میموندن و درخت 6 ماه میستاد و همین خیلی میشد که همون مسئله همون خیلی میتراشیدن همین هنر معنی پامیر بودیم ما. بعد همین روباب بود طاولک و چی و چی همش اول میتراشیدن. میگفتم چقدر کنده شما میتراشید و میگو 6 ماه ما عذاب میکشیم و در دونی آبی روان میمونیم، همین میبینی جوی به کنده ایستادگی آب کو آمده است، همین تاگی آبی روان ده Мегӯм мо ин масолеҳи тавлакҳои мо афғонию афғонию покистонию чи тавлакҳои мо зур. Ҷое ки қамиш боша, падар модар қапа кардаги, ҳамҷо шиштаги ино. Зиндагиро пеш бурдаги да. Шу ҳама на бемор буд, на касал буд, на салаша давление надошт, только гӯшти гӯшт. Мо бобои ман 93 ба бандагӣ кард, ҳамин 10 кило гӯшт, 5 кило гӯшт як як дег меодам, қариб чанд кас мо зиндагӣ мекардем, гӯшти ҳама гӯшт. Ҳозир ҳама давление ша гӯшти гӯсфанд намехӯрад. Мо гӯшти гӯсфанд нахӯрем, мо мемурем. Расми русуми бӯрёкӯбон маънош он аст, ки вақте ки одам хонаи нава медозад, якум маротиба онҷо гӯё ки меҳмонро даъват мекунад. Акун даври қадим ба худоӣ мекунад, мегуфтанд, меҳмон даъват мекунад ва меҳмонон якум маротиба ба хонаи вай даромада, бо хонаи вай шинос мешуданд, медонистанд дар куҷо манзили вай, тӯҳфа меоварданд хонаи вай ва ҳамакаса оилавӣ меомаданд. Ҳозира замонда номаш хонадароён дорад, хонадароён мегӯянд, ҳамун бӯрёкӯбон ном дошт. Аз калимаи бӯрё гирифта шуда, маъноаш он ки ҳамин аз замони қадим якум гилеме ки тоҷикон доштанд, ҳамин бӯрё буд. Аз қадим дар байни мардум маросиме бо номи бӯрёкӯбон роиҷ аст. Ин анъана ҳам аз ҳамин ҳунар сарчашма мегирад. Ҳангоми ба хонаи нав кӯчидани оила ҳатман аввал бӯрёро ба хона медароварданд. Бӯрёкӯбон ба фарши хона бӯрё андохта, аз болояш гилему палосро паҳн карда, бо пойҳояшон мекӯфтанд, ки ҳамвор шавад. Пас он аз хонаи кӯна ба хонаи нав дигар асбобу анҷоми рӯзгорашонро мекашиданд ва зиндагиро дар хонаи нав оғоз мекарданд.